ҳамаи шумо хабар доред ки корейский косметика чӣ гуна дар ҷаҳон ҷойи аввал асту машҳур аст ва худи ана ҳамин ширкати Atomy тааллуқ дорад ба ана ҳамин косметикаҳое ки корейскӣ ҳастанд ва он мардҳо ва он занҳое ки мехоҳанд кор кунанд дар ана ҳамин ширкат ва пай Шаҳнозабону тарзи кор карданро дар ана ҳамин ширкати Atomy мефаҳмонад ки шумо хариду фурӯш намекунед ва як маротиба дар 1500 рубл 2000 рубл шумо ё ки бал харидорӣ мекунед ё ки косметика харидорӣ мекунед ва регистратсия мешавад дар ана ҳамин ширкати Atomy ва бале шумо намесӯзад, шумо мисли дигарҳо ҳар моҳ бонус ҷамъ намекунеду як маротиба шумо харидорӣ мекунед ва ворди ана ҳамин кор мешавед ва шумо метавонед ки дар як моҳ 2 маротиба аллакай соҳиби маблағ бишавед, соҳиби мукофотпулӣ бигардед ва ҳам соҳиби мукофотпулӣ ва ҳам соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин мешавед ва маълумоти бештарро шумо метавонед ки аз Шаҳнозабону бигиред. Занҳое ки мехоҳанд ки кор кунанду маблағ ба даст биёранд, барояш регистратсия кардан бароятон ҳама он тарзи гунаи кор кардан дар ширкати Atomy мефаҳмонад. Ман фақат ҳамин қадар мегӯям ки аз дигар ширкатҳо ба кулли фарқ мекунад, беҳтарин ширкат аст. очаи меҳрубонаки қадрдону оча баракати ба дастурхону оча набудум намефаҳмидум. салом арз мекунам ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ба подписчикони сомонаи Фараҳноз лайв ва як навро ман дар сомонаи ютуби ҳама аллакай тамошо кардам ки бениҳоят чӣ мегӯянд ҳам ғамнок буд ва ҳам сартопо дар ютуб бо тарзи воҳима яъне паҳн гашта буд ки дар ана ҳамин ҳавопаймо дута ситорае ки тамоми ана ҳамин тоҷикистонӣ ва берун аз тоҷикистон онҳоро мешиносанд, гӯш мекунанд, ҷонибек Муродов ва Зулайхо Мамадшоева ки дар ҳавопаймо рафта истоданду бо ана ҳамун таҷҳизоти нафаскашӣ албатта нафас кашида истоданд ва ман дар историяи худи ана ҳамин ҷонибеки Мурод тамошо кардам ки гуфт ки ман бори дигар яъне ки ба худованд бароям ҷон дод ва мо соқу саломат аз ҳавопаймо фаромадем ва медонам ки ин ҳолат бениҳоят ҳолати даҳшатангез аст ва аллакай нафас намерасад ва фикр мекунам ки дар тамоми сомонаҳои ютуб бениҳоят ҳар гуна паҳн шуданд ва соқу саломат онҳо рафта расидаанд ва дар сайти ана ҳамон худашон сайти инстаграмашон аллакай инро дарҷ карданд ки мо хубу соқу саломат омада расидем. Салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, муддати 4 моҳ мешавад ки ман ширкати Акай Ҷурабекро барои ҳамаи шумо реклама мекунам ва ғарибачаҳое ки мехоҳанд ки аз граница гузаранд ва ё ки метарсанд ки документҳояшон пурра нест ё ки суроғаш гузаштааст, шумо метавонед ки ба ана ҳамин Акай Ҷурабек бовар кунед ва шуморо бо мошинҳои замонавӣ чӣ гуна ки документ доред надоред бе ягон мушкиле бурда аз граница мегузаронад. Пас дар муддати 4 моҳ ман аз ягон ғарибача ягон шикояте нафаҳмидам ва соқу саломат бурда онҳоро бо мошинҳои замонавӣ ва вайфайдор онҳоро бурда расонидам. Пас ман ватсапашро дар зери экранои шумо мегузорам, муроҷиат кунед ба Акай Ҷурабек. ҳамин тоҷикистонӣ ва берун аз тоҷикистон онҳоро мешиносанд, гӯш мекунанд, ҷонибек Муродов ва Зулайхо Мамадшоева ки дар ҳавопаймо рафта истоданду бо ана ҳамун таҷҳизоти ҳазкашӣ албатта нафас кашида истоданд ва ман дар историяи худи ана ҳамин ҷонибеки Мурод тамошо кардам ки гуфт ки ман бори дигар яъне ки ба худованд бароям ҷон дод ва мо соқу саломат аз ҳавопаймо фаромадем ва медонам ки ин ҳолат бениҳоят ҳолати даҳшатангез аст ва аллакай нафас намерасад ва фикр мекунам ки дар тамоми сомонаҳои ютуб бениҳоят ҳар гуна паҳн шуданд ва соқу саломат онҳо рафта расидаанд ва дар сайти ана ҳамон худашон сайти инстаграмашон аллакай инро дарҷ карданд ки мо хубу соқу саломат омада расидем ва ман фикр мекунам ки чунин ҳодисаҳо дар зиндагии ҳамаи мо шумо рух доданаш мумкин аст ва набояд ҳамаи он нафароне ки сомонаи ютуб доранд бо чунин наворҳои ки ҳастанд
دیگران رو یعنی که خواطر نمایند. پس هر آن چیزی که هست میتونیم که همون چیز رو بگوییم. پس دوستان عزیز از همه شما میندار هستم و هر آن چیزی که هست باز شما میتونید که فراتر تماشا کنید.